салом алейкум ба ҳама. Имрӯз ман тасним гирифтам ки ҳаминҷа примусор шуда пеши двор ҳамин мусороят тоза кунам. чута як ҳафта ман набудам, ҳам хеле шуда як ҳафта. Якм аробаша сар кардам бурдандаги дар ними ра хайбойқа мусори партафтаги бидианай дига ҷо иошам гуфтам бор кунам. ина баъди тоза кардан, инам хешид тозагӣ, ҳама ҷо тоза. инаи ҷуворо ҳам ҷазир будан тоза, ягон дона мусор неста. яку ина ҷуворо ва имрӯза видео тамом. То видеои оянда ҳамин проект маъқултон ки бошад дастгирӣ кунед. дар комментария барои донат реквизит мемонам ва дар оянда аробачаҳо ва чизҳои махсус ва ҳар як района гашта ҷои чиркиниша обод мекунем. ҳама каса тоза шуд.